оятулло давлатов як ҷавони 30 сола аз шаҳри Бӯстон мебошад ки истеъдоди аҷоиб дорад. Вай ҳамаи калима, ибора ва ҳатто ҷумларо зуд баръакс такрор мекунад, яъне сари вақт калимаро метавонад баръакс хонад. Масалан, ибораи шаҳр раҳаш посухи ин ва чанде ибораҳоро сари вақт ва дар фурсати кӯтоҳ баён мекунад. Ин ҷавони бо истеъдод барои муаррифии худ ба ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум ташриф овард. Вай мегӯяд ин маҳораташро аз хурдӣ тақвият медиҳад. Кӯшиш мекард то калимаҳои кӯтоҳ ва ё ибораҳои хурдро баръакс хонда тавонад, зеро ба қавле такрор намудани калима ё ибораву ҷумла аз чап ба рост ба вай илҳом мебахшид. баъзе ҷойҳое мешавад ки нафароне ки аз ин истеъдод огоҳ мешаванд мепурсанд маро калимаҳо номҳои худашонро ман баръакс гуфта медиҳам ва онҳо як ҳамчун ҳаяҷон меояду ҳатто гӯем як ханда мекунанд, онҳоро маъқул мешаванд. оятулло давлатов мегӯяд ин истеъдодаш худодод аст, зеро барои аз худ кардан ё васеъ намудани маҳораташ ба ягон курсҳои омӯзишӣ нарафтааст. бино ба гуфти ӯ аввалҳо танҳо калимаро баръакс хонда метавонист, ҳоло бошад ҳама намуди калимаву ибора ва ҳатто ҷумлаҳои дарозро зуд баръакс гуфта метавонад. қаҳрамони гузориши мо омӯзгор аст ва дар яке аз мактабҳои шаҳри Бӯстон ба толибилмон дарс мегӯяд. вай таъкид кард ки ин истеъдодаш ба манфиати кораш низ ҳаст. масалан он ашё, он ибораҳое ки шумо мегӯяд дар ҳаёт ман онро шунавидагӣ нестам, дидагӣ нестам мумкин. албатта чизе ки мехоҳед шумо, чизе ки гуфтанӣ доред, чизе саволе доред, бигзор ки ман ҳамун чизҳо, ҳамун ашёҳоро дидагӣ набошам, ҳамун номҳоро шунавидагӣ набошам. албатта ман айни ҳол ҳаракат мекунам, кӯшиш меварзам ки ба саволҳои шумо посихи аниқ диҳам. оятулло мегӯяд ки танҳо давоми як соли охир, яъне баъди 30-солагиаш якбора истеъдодаш васеъ гардид. ба вай барои баръакс хондани калима 1 сония, барои ибораҳо 2 сония ва ҷумлаҳои дароз танҳо 3-4 сония лозим асту халос. дар ин муддати кӯтоҳ ӯ метавонад бо шахси ҳамсӯҳбаташ ҳамаи калимаҳоро баръакс такрор кунад. парчам, мачраб, нишон, ношин, давлат, талват, ҳукумат, тамуку, барномаи иттилоотии хабар, барномаи иттилоотии хабар, рабақ итоалатии амонраб, суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, нотсикиҷоди роҳмуд илм идурус. дар ҳамин ҳол равоншинос мудири кафедраи психологияи иҷтимоӣ Ҳусейн Зайтметов мегӯяд ин истеъдод яъне баръакс хондани калимаву ибора ба хотираи инсон алоқамандӣ дорад. аслан мафҳуми хотира ин ба хотир гирифтан, дар хотир нигоҳ доштан ва аз нав ҳосил кардани ягон образ мебошад. равоншинос Ҳусейн Зайтметов мегӯяд истеъдод низ вобаста ба намудаш ба шахс аз айёми кӯдакӣ табиӣ пайдо шуданаш низ мумкин аст ё худ ба воситаи ирсӣ мегузарад. яъне ки анамин калима дар назари ӯ пайдо мешавад, анамин хотири фотографӣ пайдо мешавад. ӯ яъне ки чӣ тавре ки мо аз ҳамин коғарз мехонем ва ҳам аз ҳамон аз коғарз мехонад. яъне ки коғарз пеши назараш ҳамин калимаҳо пеши назараш пайдо мешавад, чапаш ки хондаам мегирад. ин хотири фотографӣ имрӯз бисёр олимон, яке аз олимон Ибн Гаус аст ва аз они дар Россия худи Лурия вақте ки тадқиқот мегузаранд мегӯянд ки хотираи мегӯем образӣ ҳам ирсӣ мешаванд, ҳам дар натиҷаи зиндагӣ пайдо мешаванд. хотираи ҳаётӣ мегӯянд. хотираи ҳаётӣ яъне ки мо дар натиҷаи бисёр карата машқ кардан, истифода бурдани бисёр анамин мегӯем ки усулҳо ё методҳои замонавӣ то ҳамон дараҷа расидан мумкин аст. бо нафароне ҳастанд ки истеъдоди яъне ки ирсӣ мегӯям, ирсӣ гузаштагӣ аст мегӯем, яъне ки ирсӣ аз ҳамон мегӯем ки аз ягон авлодаш омадагӣ аст. анамин хотири фотографӣ ё ин ки хотири биноӣ инкишоф меёмад. бино ба гуфти равоншинос Ҳусейн Зайтметов, ин гуна шахсони истеъдоди баръакси хондани калима дошта зиёд ҳастанд ва онҳо хотираи мустаҳкам доранд. вай мегӯяд дар натиҷаи бисёр хондан ва ё машқ кардан хотираи биноии инсон инкишоф ёфта, ҳамаи калима ё ибораву ҷумла баръакс дар пеши назараш пайдо мешавад ва ӯ бемушкилӣ хонда метавонад. дар хулоса ҳамин чизро гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз хеле нафаро хеле зиёд ҳастанд, нафароне ки калимаи аз ҳамон чапаш мехондагиам ҳастанд. ин ягон хел мегӯем ки тарсу харосина доранд, ки инам бисёр ба манфиати кор агар истифода бурда тавонад агар тавассути ҳамин бисёр чизро бо аз худ карданашон мумкин аст. истеъдоди аҷоиби ҷавони 30 сола боиси баланд гардидани завқи хонандаву тамошобин мегардад. аз ин рӯ мо тасмим гирифтем ки оид ба маҳорати вай гузоришро омода созем то хонанда барои мутолиаи китобҳо мароқи бештарро пайдо намояд.
гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов ва Наим Ҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.